ҳамин наворро дидам. навор бисёр як аҷоиб омадагӣ, зур омадагӣ, лекин одами гап мезадагӣ, ҷавонмардона гап задагӣ нестае ки яъне баъди наворои бохтарӣ шаҳри бохтар ба тозагиву ободиву пешравӣ авҷ ёфтагиай ҳамин гапҳоро гап задагӣ нестае. Барои чи пешаи наворои ман раиси шаҳра фикрш дар шаҳр шаҳрдорӣ намеғалатӣ. ба ҳар ҳол худоро шукр, ҳар коре кардем аз барои худо кардаем. мардуми шаҳри бохтар бовар ки ободиро дидам дигар хобам ҳам набуд. гуфтам миннатдории худро ба ҷаноби олӣ ба раиси шаҳр баён кунам да. ҳазор раҳмати калом ба ҷаноби олӣ ки фармон мета инамтари ободиё мешава. ҳазор раҳмат ба раиси шаҳр ки ба назар гирифта инам хеле ободиё мекунам. ҳазор раҳмат ба коргаро ба меҳнат мардуме ки ҳамҷа меҳнат кард. худованд ҳар яктаи ҳамеро нигаҳбон бошад ки инамтари ободиё боз зиёдтар шавад. ина кӯдако дигар на лимпопо мегӯянд, на ҳойтилик мегӯянд, на ягон